Салом алейкум, бародарои азиз. Ами духтарак Мамадамирова Шукуфа Зокировна, ами духтарак пайдо шуд. Ман дина бега видеош карда дар ҳам дар шабакаи ютубу мондагӣ будумша, ҳам дар инстаграмам гуфтум, ки мақсад ами духтарак аз санаи 16 октябр беному нишон шудагай. Алҳамдулилла, пайдо шуд. Ами духтарака ёфтан, ҳама маълумотоша ёфтан. Хоб, ҳуҷҷатош чӣ мушкилие доштай, дар спецприём қарор дошта, отделда маҳкам меқапан, мебаран, маҳкамаш мекунанд. Хулоса, айсои бедокументиш телефонош айдастш гирифтагӣ бидиҳанд, намемонандша занг задан. Баъд ин имрӯз хайр пайдо шуда, занг зада, хонагиҳошон қати гап зада аллакай. Хулоса, беташвиш, эҳтиёт кунем, бародаро, эҳтиёт кунен. Баъд ҳамун телефонотона ки ҷое ки рафтен, гирён монен, ягон гап хабарам шуд, сразу да ҳамун шахсҳои наздиктон нависонен. Охи, зиғ накунен, ташвиш накунен, особенно духтаро, занҳои тоҷик, ки дар мулки ғариб кор мекунен, ки ҷое ки мерен, ки ҷои кор мерен, кае ки ай кор мебуроен, ё мисол кормандои ҳами ҳифзи ҳуқуқшон мисол дастгиртон мекунанд, ҳадақа хабар расонен, ҷошта ба наздикотон хабар расонен. Ташвиш накунен хешу табору, мисол аҳлу байтона. Баъд ҳамин охири ҳамин видеода як беномусое, ки дар ҳамин комментариҳо гапҳои ноҷо менависонанд, особенно ҳамин комментарии ҳамин духтарои гумшудагида ва занҳои гумшудагида медуроянд: «Эй, ин дар ки ҷои кайф карестаю, ин дар ки ҷои фалон кор карестаю, ин дар ки ҷои ана думи кадомеро гирифта рафта». Инем хеле гапҳо гап мезанен. Ҳамин шумо худтон апаву хоҳар, духтар надорен, оча надорен? Чӣ хел шуморо виҷдонтон, чӣ хел шуморо совестон позволять мекунад, ки ҳамин гапҳоро нисбати як зани, як хоҳари, як духтари як нафари дига лоиқ мебинед, мебироед, менависонед? Чӣ хел, ба кадом ақлтон шумо ҳамин гапа менависед? Пеш аз оне ки ҳамин гапа менависед, фикри духтаротона кунен, охи, фикри хоҳаротона кунен, фикри очатона кунен. Як кас хоҳари тира ҳамухе гӯва, як кас духтари тира ҳамухе гӯва, як кас гуфти ҳамун гапо апау апаи тира ҳамухе гӯва, зани тира ҳамухе гӯва, чӣ хеле мешавад? Одам пеша як комментара нависондан сарша кор мефармонад. Ҳами қамегум, ҳами гапҳоро гап назанам, дар ҳами борао гап, ҳами қамегум, ҳами вай кунум, коре кунум, ки ҳам хеле гапҳои безеб нагум, не ки намешада, бовар кун. Оре, хай, ними видеое ки ҳами духтара парфтум, комментариҳои ҳамин ҳаме дурой мехонӣ, сарот вайрон мешавад. Як минута экспертҳо задан бироваранд, ина мурда бироварану, як минута ина гуфти ӯ гапҳо бераҳа бироварану, фалону фалон бироваранд, дар ҳоле ки аниқша намедонанд чӣ гапа. Пеш ҳайвае ки менависонӣ, як бор ҳамун сурати духтарта ё хоҳарта ё апата пеши руда биёр, як бор ба нависон кане ҳамун гапҳоро. Агар гуфта тони, ту фикр ки дар хоҳари худат нависондеси ё апада нависондеси ё духтарада нависондеси, ҳамин совестит позволять кина, хай, ба навис. Значит, ту як беномуси. Агар совести дар ҳамун ҳолат позволять кина навистанда, значит, як беномуси, даюси. Хай, навистан гир, мо мегӯем, қатори беномусо, даюсо рафт. Одам нахоҳ ҳамин хе беақл шавад. Баъд дар ҳамин комментариҳои видеои ман бисёр нависондестен, бисёр нависондестен, ки дар бораи ҳамин Рамазон Холиқов гав зан, ягон чӣ гав зан. Ман чизои асосиро, гапҳои асосиро гуфтагим вайда. Бефоида манам видео накунам. Гуфти ҳамун гапҳо, ки чем ванам видео карданаву мана пас заданаву, гуфти ӯ гапҳо, нисбати ман гапҳои ноҷо задана, аммо Ҳалима ёва пули мардуми бечорае, ки як сол мешава айқафои Рамазон гаштесияну айқафои ҳамо Ҳалим гаштесиян, пулошона гирифта натонистесиян, пули ана мо одамои ниёзманда гардона, тия, тамом. Ай пули рекламаш мегира, метия, ё ин ки ай пули ҳамо Ҳалима хуча меёва, мебурора, пули мардума метия. Як кор куна, ёва рекламара кард, бояд ҷавоб тия, правильно? Авай биромадай, дар видеош мана ҳақорат караю, гав задай, чанд гапи дига гуфтай. Хи, ӯ ҳақорату ӯ гапҳои ту ҳама, гуфти ӯ гапҳо навоз духар ба мана набиёя, нараса. Гуфти ҳаму гапҳо, ҳатто ҳаму ақл дори, охи ту хута мулло мегирӣ, ба гуфти худат не, ки биромадай ҳақорат каресай мана. Ман дига тра чӣ гӯм? Ҳичи намегум. Та пули мардума гардоне, тие. Ҳалима меёвӣ, намеёвӣ, я илоҷ кун, пули мардума гардон, те. Мардум як сол шуда қафои ҳарди шумо гаштесиян. Гирифте, номрошона чёрный списка да парфте, бечораҳои мардуми тоҷика ҳам чёрный кардешона, ҳам пулшона наметиҳ, ҳам бо Зувонотон дароз бо касе апишти ва ё гав зана бо мебироен видеош мекунену ҳақоратш мекунену. Шумо ҳам дунёро бесоҳиб фикр кардестен? Ё фақат ҳамун соятона ғавзидестен? Ман намедонам. Темболи ту муаррифӣ ай дин мекунӣ, ту хута мулло мегирӣ дар дарини интернет ба гуфти мардум ту муллои мулло. Охи рӯи ҳамун муллоҳоро резондӣ. Ту бори одамо шаъну шарафи ҳамин дини исломам пас карди, рӯи муллоҳоро резондӣ. Ай дасти ними коротона дига мардум бовариш ай ҳама чӣ гаштагия. Ими ятш ман хидмам дига ними ту бори насиҳатҳои тура даже гӯш намекунам, амрои маъруфи тура даже гӯш намекунам, ё одамое ки қатъи ту дар канали ту видео караган ман аваёро дига гӯш намекунам. Хиёл мекунам ҳама ранги ту ай, барои ки ними тура чеҳраи асосита дидам, фаҳмидам ки ту чӣ кораи мисол чӣ хели одаме, ман хиёл мекунам ҳама ҳамин ранги ту ай дига. Ҳамин дар ҷои манам бо дигаорам боша ҳамин хел фикр мекунам. А бача наметонен ҳамин кора гуфту гапо айвудаш намебирои, гирен ҳаму як направление дига да видео кунен, як кори дига кунен, бироен мошин пошин видео мекунӣ, ҳамун мошин видео мекунӣ, чӣ видео мекунӣ, вай миллион бора ҳами хитамуло гирифтана хубтару беҳтара. На гуноҳ мегирӣ, гуноҳам гирӣ, камтар гуноҳ мегирӣ. Охи ту хитамуло мегирӣ, як коро мекунӣ, дар ягон ҷо рост намегирад. Ина ту ба гуфти худ мулло биромадӣ мана ҳақорат кардӣ, ҳамин рост мегирад. Охи худат бо як видеои дига кардагӣ будӣ, гуфта будӣ ҳақорат ҳаромай, фалонай, фалонай. Бо ина худат биромадӣ ҳақорат кардӣ, чӣ хел фаҳмем ина? Ту значит мунофиқӣ, дар ӯ видео дига чӣ мегӣ, дар видео дига чӣ рафтор мекунӣ? Ман тура нагуфтам мунофиқӣ, ман мегӯм значит мунофиқӣ ки дар ӯ видео дига чӣ мегӣ, дар иҷа бо дига чӣ дига хел рафтор мекунӣ. Короче мардум, ҳазор раҳмат барои видеои ҳамин одамои гумшудагиро поделиться карданотону паҳн карданотону дар ёфтани ҳамин одамо кӯмак расондантон. Ҳазор раҳмат.